салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломати хубай. Ина духтаро видеое ки хеле интизор буден пешниҳод мешава расп продажаи паплин. И паплино бо ғавсиша бинед, и хеле ғавс ягон ҷода нест, леки бо нархи дастрас шумо метавонед ҳаминро аз мо бигирен. се либос 180 сомон, яъне ки либоса 60 сомон меафта. Фақат се либоса равон мекунем духтаро. Марамад ина каседа дар корай метавонен дархост кунен. се либос 180 сомон. Ина иглшам ҳаст. Ино ҳамаш гилои ипекан, сифатҳои зури зуруш беҳад ғавси хушрӯва. Ина бо бурдантуна ай пеш мебинен духтарако. Мана инош бо гилои ипекан. Диден беҳад фасон рас продажаи калон. То охири видеоро тамошо кунед. Я намуд гилои фасонае ки дубайский ву инами гилои ипек боварӣ дорум. Ҳамаш мода маъқул мешава. Ина нархҳои дастрас кати се либос 180 сомон. Илтимоси зиёд хоҳарҷоно. Сурат напрсен, суроған напрсен. Ино фақат доставка доранд. Баъд ина мисол шумо кадомша гирифтаниед, ина ман мондагем. Диден оҳиста оҳиста нишон додистам, шумо скриншот карда равон кунен, мо шумода доставка мекунем. Ана и дубайския, диден? И дубайския мепрсан одамо. Инами зардам ҳама хел. се либосаш 180 сомон. Шумо метавонед я таиш гирен, я таиш гирен, я таиш гирен. се либос мешава. Баъд ҳами 180 сомон меша. Ини рангаш хушрӯи бадай духтарако. И фисташкови ози мода дай. Хушрӯ меброя кирта. Ина ғавси ира бинен, пушча бинен, чихе хушрӯчан. Баъд духтаро иша нигоҳ кунен, чихе фасонай гилаш. Аҷоибот хушрӯ, марҳамат. Ина метавонем аз инам гирен. Баъд анаи қимат ина мияй духтарако. бовар кунед нархи беҳтарин кати пешниҳод шудистай. Леки духтаро я одамда се либос наметем ай я гил. Ай ҳами як гил се либоси одамда наметем. Ба назар бигирен. Аз дига гилош майли. Иш қиматай ҳамада бираса духтаро я рулон мондагай. Мисол ҳамаам битона я либоси бигиран. Ира бинен талхабарга я ҷоиб хушрӯ. И худаш бейнигинаш 100 сум буд. Ина ҳози се либосаш 180 сомон. Хулас мана гилои фасони хушрӯ се либос 180 сомон. Таро ҳами гило да хотиртон аста чихе гилои фасони випан. Ина марҳамат дар кортон боша. Иям ҳами се либосаш 180 сомон штага. Ина то охири навора тамошо кунед. Ана иглам аҷоибот гили фасонай киртада хушрӯ меоя гилои хадавой. Ҳамаш гилои фасонаш мода ман нишон додестам. Нархошон инами се либосаш нархи ҳами се либосаш 180 сомон. Иша бинен. Аз се либос кам равон намекунем духтарако. Расчетото нагирен я либоса 6 сомон меафта. Ина каседа дар корай метавонен оригинал якум сортои дубайские ки бромадаги битку анамун якум сортошай духтарако бо бурдантона ай пеш хутон мебинен муқоиса мекунем мебинен ки чихе материал ғавси хушрӯва. Ина атласака диден розовича кудакудам бикунен хушрӯвай духтаракоям киртакнан аҷоибай. Ана баъдана игла бисёр мегирифтан. Марҳамат. Инакем кам мондага я 4 либос ҳаст тамом. Ана баъд ҳози бо гилои ипек ҳаст. Инаи борои навинкаян духтаро. Ина гилои ипек гилипек аҷоиб хушрӯ дар ҳақиқат ҳам ғавси хушрӯвай. Мана ғавсошай бо бурдантонам мебинен муқоиса кунен бинен. Мана и сериш бо багати метавадден гили ипекай киртада хушрӯ метавова. Бисёриё нағз мебинанам ки расветкои коричневи серира ина ҳастай. Ана баъд анаи гила диден инами расветкаам ҳози хадавои шидагиай беҳад хушрӯ мегиран. Ҳам ипекша ҳам ина нигоҳ кунен гили ипекша. Хулас паплинои тозашан мебаранд бо айпеш тамошо кунен бинен духтаро. Ана гили хушрӯве ки ина чанд расветка дорад. И чанд расветка ай савзчашам бит савзчаи вайш. Иям хушрӯвай киртада фасон меброя. Иёям ҳама хешидагиан. Мана иглшам хушрӯ меброя. Иноям ҳами се либосаш духтарако 180 сомон, яъне я либос 60 сомон меафта. Гиле ки беҳад хушрӯ харидорӣ мекунанд. Анами гилай ира нигоҳ кунен. И гили памперс гулак буда, номаш памперс буд. бовар кунед и гила мекофтан одамо. Нархи ҳамиам ҳози аксияда се либосаш 180 сомон шидагай. Ҳамаш хушрӯвай. Ина рамашка. Ина рамашка гилака диден чихе хушрӯвай. Хулас духтаракои азиз кадомеш ки маъқул мешаватона шумо ҳами скриншот кунен равон кунен дар ва как доставкатон мекунен.